Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. Айни замон дар 9 километр қарор дорем. Аз ин тараф 7 километр ва роҳ ба сӯи чораҳаи гардиши фурудгоҳ ва аз ин тараф бошад Аманал ва роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. 3 соати қоб бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, каме болотар аз канечкаи маршруткаи 15 ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Ман ҳамин гуна ҳавлии зебо мебошад дӯстони азиз. ин чихелик мебинед дарахтҳои назди ҳавлӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 3.5 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. ҷойгир аст дар маҳаллаи Ховарон. 3 сотиқҳо дӯстони азиз, ноҳияи Шоҳмансори шаҳри Душанбе. Навор мона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳавлӣ дӯстони азиз такхонаам дорад. Мана ҳамин дараш мебошад. Ҳам аз берун ва ҳам аз дарун дар дорад. 94 метри квадратӣ мебошад масоҳати такхонааш. даруни бино якум ошчона дӯстони азиз. Дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, зинапоя барои баромадан ба дуюм ошчона ва барои фаромадан ба такхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва сеюм ҳуҷра. шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. тамошобинони гиромӣ, хотир расо мекунем, дар хона монтажи барқ ба пуррагӣ кардагӣ мебошад. хона бо барқ ва об таъмин аст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлия тамошобинони гиромӣ бо сифати баланд бо ғишти пухта сохтагиам. мебароем ба дуюм ошчона. ҳавлия ҳама корҳои асосияш аллакай кардагӣ мебошад дӯстони азиз. ҳавлия мехарен, зардевор мечаспонен, ламинат, дарҳои дарун даромада зиндагӣ мекунен. нақшаи дуюм ошчона мисли якум ошчона мебошад. дар ин ҷо чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, панҷум ҳуҷра, дуюм ҳоҷатхонаву ҳаммом ва шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар дуюм ошчона боз балконам аст. мана ҳамин гуна манзараи зеборо дида мешавад дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон чӣ хеле гуфтем, иборат аз 3.5 сотиқ замин, 6 дар хона ва 2 ҳоҷатхонаву ҳаммом. боз дар берунам ҳоҷатхона ҳаст. дар ин ҷо дуюм ҳоҷатхонаву ҳаммом ва роҳ ба сӯи мансард. акнун мефуроем ба такхона. такхонаи ҳавлӣ бениҳоят калон мебошад, 94 метри квадратӣ. таги бино ба пуррагӣ ҳамаш такхона ҳаст ва ҳам аз даруни бино дар дорад, яъне ман ҳамин гуна мефуроем ва ҳам аз берун ҳам дар дорад дӯстони азиз. ман ҳамин гуна такхонаи калон дар такхона метавонед ошхона кунед дӯстони азиз. мисол дар мана ҳамин ҷо метавонед ошхонаро монед. бениҳоят такхонаи калон аст ва ин бошад даре ки аз берун даромада мешавад. нархи ҳавлӣ 1,815,000 сомонӣ, $165,000 боз савдо мешавад. ҳавлӣ канализатсияам дорад ва рақамҳои соҳиби хона ҳарду рақамаш ватсап доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. ҳавлии хуб мебошад дӯстони азиз. нархаш савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. дар минтақаи хуб ҷойгир аст. марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст натиҳед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.